салом ба бинандагони барномаҳои телевизиони тоҷикистон. дар ин барнома нигоҳе дорем ба шаҳркитоби сарнавишти миллати бузурги тоҷикони бобоҷон ғафуров. ҳамсӯҳбати мо ҳастанд ҷамолиддин шарифов, таърихшинос, омӯзгори кафедраи таърихи халқи тоҷики донишгоҳи миллии тоҷикистон. дар оғози суҳбат мехостем роҷеъ ба моҳияти таърихии китоби тоҷикони бобоҷон ғафуров барои бинандагон якаме сухан мекард. воқеан шоҳасари академик бобоҷон ғафуров тоҷикон яке аз осори безаволест ки бо мақом ва мавқеи худ дар таърихи илми тоҷик яке аз ҷойҳои назаррасро касб кардааст ва ин бевосита аз мазмун ва муҳтавои ин китоби шоҳасар бармеояд. воқеан тоҷикон осори илмиест ки таърихи халқи тоҷикро дар 4 марҳилаи таърихӣ инъикос менамояд ва арзиши асари мазкур дар он ифода меёбад ки он ба таври объективӣ бори аввал аз ҷониби академик бобоҷон ғафуров ба таври бисёр ҳам илмӣ дар асоси бозёфтҳои археологӣ ё ин ки бостоншиносӣ тамоми марҳилаҳои ташаккулёбии давлатдории халқи тоҷик ва тамаддуни волои онҳо мавриди омӯзиш ва инъикос қарор гирифтааст. ва хусусияти хоси асари тоҷикон дар он ифода меёбад ки он нахустин осорест ки ба таври мукаммал таърихи халқи тоҷикро инъикос менамояд. фарқияти асосии тоҷикони бобоҷон ғафуров ва аҳамияти хосаи он барои халқи тоҷик ва дигар халқҳои осиёи марказӣ дар он ифода меёбад ки академик бобоҷон ғафуров дар навишти ин осори илмӣ бештар ба ҳамон назарияҳои илмӣ такя кардааст. яъне тамоми халқиятҳои осиёи марказиро дар маркази диққати омӯзиши худ қарор дода, масъалаи этногенез яъне пайдоиши халқиятҳо, хуб соҳибдавлат гардидани онҳо, саҳми халқиятҳои осиёи марказӣ махсусан тоҷикон дар шаклгирӣ ва рушди тамаддуни умумиҷаҳониро мавриди таҳлилу омӯзиш қарор додааст. ин китоб пурра китоби илмӣ ва таҳқиқотӣ аст ва ба таври хеле мусбӣ яъне ба таври илмӣ таърихи тамаддуни халқҳои осиёи марказӣ махсусан тоҷиконро яъне ки ба таври ҷамъбастӣ инъикос менамояд. ва ниҳоят ана ҳамин осори арзишманди академик бобоҷон ғафуров минбаъд аз ҷониби дигар меросбарони мактаби академик бобоҷон ғафуров ҳамчун як замина, ҳамчун як намуна мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифт. воқеан то ба имрӯз муҳаққиқону муаррихони тоҷик китоби тоҷикони бобоҷон ғафуровро ҳамчун намуна, ҳамчун як методи ёки намунаи таҳқиқоти илмӣ истифода мебаранд ва вобаста ба ин чандин муҳаққиқону муаррихон ҳатто рисолаҳои илмӣ низ дифоъ карданд ки ин аз аҳамияти пурарзиши ана ҳамин осор барои халқи тоҷик ва дигар халқиятҳои осиёи марказӣ дарак медиҳад. ва бевосита тоҷикон яке аз сарчашмаҳои асосии худшиносӣ ва худогоҳии халқи тоҷик имрӯз муаррифӣ шуда истодааст. бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон 3 маротиба бо тиражи хеле баланд китоби тоҷикон рӯи чоп омад. бори аввал соли 1998 бо теъдоди хеле зиёд баҳри шинохти таъриху тамаддуни худ, баҳри баландгардидани ана ҳамон сатҳи худшиносӣ ва худогоҳии миллии насли наврас рӯи чоп омад китоб ва дастраси умум шуд. бори дуюм соли 2008 бевосита боз бо ташаббуси ҳукумати Тоҷикистон яъне ки китоби тоҷикон нашр шуд ва дастраси ҷомеа гардид ва бори сеюм бошад ҳанӯз пешвои муаззами миллат дар паёми навбатии худ даъват ба амал овард ки ин китоб бояд ки дастраси ҳар як оилаи тоҷик гардад, то ин ки ана ҳамон хусусиятҳои хоси таърихи халқи тоҷик, таърихи давлатдории тоҷикон барои наслҳои имрӯзаи меросбари ана ҳамон ниёгони тоҷикон ошноӣ бошад, яъне ки равшан бошад. ва ин ташаббуси наҷибона аз он хабар медиҳад ки имрӯз дар пайравӣ аз ана ҳамон таърихи кӯҳан, аз ана ҳамон таърихи пуршарафи гузаштаи ниёгони тоҷикон насли имрӯз огаҳӣ пайдо карда дар пайравӣ аз ин чеҳраҳои мондагор
ва он қаҳрамониҳои барҷастаи ниёгони тоҷикон бохабар шуда дар мустаҳкам гардидани ана ҳамин давлатдории имрӯзаи тоҷикон, ҷомеаи рӯ ба инкишоф ёфтаи истодаи Тоҷикистон саҳмгузор бошанд. Ва воқеан пешвои миллат дуруст қайд кардааст ки омӯзиши таърих на танҳо ба хотири аз гузаштаи худ бохабар шудан аст, балки ин ба хотири муайян кардани имрӯз ва дурнамои давлату миллат низ аст. яъне дарси таърихӣ, ана ҳамон таҷрибаи таърихӣ, омӯзиши илми таърих имрӯз имконият медиҳад ки мо дар асоси ана ҳамон таҷрибаи бои таърихии давлатдории тоҷикон ва дигар самтҳои афзалиноки ҷомеа роҳи имрӯза ва ояндаи худро интихоб намоем. роҳеро интихоб намоем ки дар устувор гардидани давлатдории тоҷикон ва муаррифӣ гардидани миллати тоҷик мусоидат намояд. воқеан як нуктаи хеле хубро инҷо шумо матраҳ кардед ки ин осори тамаддун ва осори арзишманд китоби тоҷикони академик Бобоҷон Ғафуров шаҳодатномаест барои муаррифии миллати тоҷик дар арсаи ҷаҳон. чун Бобоҷон Ғафуров як тӯҳфаи арзишманде барои таърих инро гузоштанд, имрӯз ин тӯҳфаи арзишманд барои ҳар як хонаводаи тоҷик аст, барои худшиносӣ, худогоҳӣ ва баландбардоштани маърифати таърихӣ. ва ман мехостам роҷеъ ба ин иқдом ва арзишҳои таърихӣ ва нақши ин китоб дар баландбардоштани тафаккури насли нави даврони соҳибистиқлолӣ якаме сухан мекардед. тоҷикон шоҳасарест ки тамоми бурду бохти миллати тоҷикро дар саҳфаи таърих инъикос менамояд ва таърихи сиёсӣ, давлатдорӣ, фарҳанг, иҷтимоиёт, иқтисодиёти сипаригаштаи ниёгони тоҷикон дар ин китоб ба таври илмӣ ва таҳлили ҳамон методҳои истифодашаванда дар раванди таҳқиқоти илмӣ, яъне ба таври барҷаста истифода шудааст. ва воқеан иқдоми пешвои муаззами миллат яке аз иқдомҳои наҷибонаи ин шахсият, ин чеҳраи мондагори миллати тоҷик маҳсуб меёбад ки имрӯз дар баландгардидани ҳуввияти миллӣ, худшиносии миллии насли наврас мусоидат менамояд. чӣ гуна? китоби тоҷикон ана ҳамон таърихи давлатдориву тамаддуну фарҳанг, бурду бохт, хуб нақши чеҳраҳои мондагорро инъикос менамояд. ҳатто пешвои муаззами миллат дар китоби чеҳраҳои мондагор дар яке аз саҳифаҳои асосии худ ана ҳамин нақши барҷастаи академик Бобоҷон Ғафуров, хуб нақши китоби ӯ таърихи тоҷиконро ҷой додааст ки ин бевосита аз мақоми назарраси ана ҳамин шоҳасар дар таърихи халқи тоҷик хабар медиҳад. вақте ки насли имрӯз тавассути китоби тоҷикон аз марҳилаҳои сипаригаштаи таърихи халқи худ дар марҳилаҳои мухталиф, махсусан марҳилаҳои аҳди қадимтарин, аҳди қадим, асрҳои миёна ва давраи нав огаҳӣ пайдо менамояд, омӯзиши таърих омили асосии баландгардидани эҳсоси миллии насли наврас, насли ҷавон шуда дар таҳкими пояҳои сулҳу ваҳдати миллии тоҷикон ва давлатдории онҳо чӣ дар имрӯз ва чӣ дар оянда хизмат хоҳад кард. бинандагони азиз, айни ҳол фурсатест муносиб сюжетро атрофи таърихи тоҷикони Бобоҷон Ғафуров якҷоя тамошо кунем, пас он барномаи худро идома хоҳем дод. таърихи инсоният гувоҳ аст ки халқи тоҷик аз замони қадим чун мардуми созандаву бунёдкор маъруф аст ва ин анъанаи неку бостонии хешро идома дода истодааст. китоби тоҷикони мутафаккири барҷаста қаҳрамони ҷумҳурии Тоҷикистон Бобоҷон Ғафуров намунаи бебаҳотарин ва безаволи таърихӣ буда даҳсолаҳост ки арзиши худро гум накардааст ва умри он ҷовидонӣ хоҳад буд. китоби тоҷикон воқеан ифшогари аслу вуҷуди миллати тоҷик аст. арзиши илмии ин асари бунёдӣ бениҳоят бузург аст ва Бобоҷон Ғафуров бо заҳмати чандин солаи худ мо ва мардуми ҷаҳонро бо саҳифаҳои таърихи рангинии миллатамон ошно кард. дар шароити кунунӣ, яъне замоне ки ҳар як фарди ҷомеа ба худшиносӣ ва ҳифзи хотираи таърихии худ беш аз пеш ниёз дорад, чопи ин шоҳасар
ва дастрасии тамоми мардуми кишвар гардонидани он ба густариши эҳсоси ватандӯстиву ифтихори миллӣ ва болоравии сатҳи маърифатнокии ҷомеаи мо ҳамаҷониба мусоидат хоҳад кард. агар кас гузаштаи аҷдодии худро надонад, инсони комил нест. ин хитобаи сода вале дар айни замон ҷиддии бузургони илму адаби мо аз қаъри асрҳо ба гӯш мерасад ва ҳушдор медиҳад, ки аз таърихи миллату сарзамин, расму оини худ мудом воқиф бошем. воқеан таърихро хотираи инсоният меноманд. омӯхтани таърих танҳо барои донистани гузашта нест, балки ин барои шукуфоии фардои ҳар як миллату давлат зарур аст. академик Бобоҷон Ғафуров ба ҳамин хотир умри худро ба таҳқиқ ва эҷоди таърихии миллаташ бахшид. ин хизматҳои академик Бобоҷон Ғафуров шоистаи таҳсин аст, зеро осори пурқимати илмияш чун беҳтарин омӯзгор ба насли оянда сабақ меомӯзад. имрӯз мардуми кишвар ба худшиносӣ ва барқарор кардани хотираи таърихии хеш беш аз пеш ниёз дорад. дар ин замина ҳар яки моро лозим аст, ки аз таърихи гузашта сабақ бигирем ва барои ояндаи дурахшони меҳан корҳои бузургеро ба анҷом бирасонем. истиқлоли меҳан дару дарвозаҳои худшиносиву худогоҳиро пеши чашми мо насли нав боз кард ва бо шарофати истиқлол мо метавонем ки аз арзишҳои таърихӣ, фарҳангӣ, аз осори тамаддуни худ пайваста мутолиа кунем ва камоли ифтихор аст ки насли нав имрӯз боз рӯ овардааст ба китобу китобхонӣ ва мо мӯътақид ҳастем ки китоби тоҷикони Бобоҷон Ғафуров бори дигар он эҳсоси баланди худшиносӣ ва худогоҳиро дар дилу дидаи насли нав бедор месозад. хуб барои ҷавонони имрӯза ки шавқу завқи беандоза нисбат ба таърихи миллати хеш доранд, ин китоб чӣ гуна масалан метавонад маълумотҳои бештар ва муфассал бидиҳад? албатта миллати тоҷик аз ҷумлаи он халқиятҳоест ки дар тӯли таърих ҳеҷ вақт аз китоб дур набуд ва ба китоб пайваста буд. имрӯз низ дар ҳар як хонадони тоҷик китоб яъне ки нақши асосӣ дорад. яке аз сипарҳои асосии халқи тоҷик дар тӯли таърих ана ҳамин китобу китобдории ӯ ва забони миллии тоҷик буд. яъне илми тоҷик буд ки то ба ин давра халқи тоҷик тавонист ки фарҳангу тамаддун нигаҳ дорад. ана ҳамин мақоми назараси илмӣ ва чеҳраҳои мондагори халқи тоҷик то ба имрӯз халқи ин миллати кӯҳанбунёдро яъне ки оварда расонид. ана ҳамин шоҳасар имрӯз низ дастраси ҳар як оилаи тоҷик мегардад ва насли имрӯзаи тоҷик аз ана ҳамон таъриху тамаддуни гузаштаи худ ба хубӣ огаҳ мешавад тавассути ана ҳамин китоби арзишманди академик Бобоҷон Ғафуров. аз тамоми саҳфаҳои таърихи фарҳанг, таърихи давлатдории худ мо шумо вақте ки ба таърихи сиёсии асрҳои 11 ва асри 20 назар меафканем, дар соли 900 амир Исмоили Сомонӣ ба низоми давлатдорӣ асос гузошт ки ин низоми давлатдорӣ то соли 1920 ҳамчун намуна хизмат кард. ин масъалаест ки дар маркази диққати академик Бобоҷон Ғафуров дар китоби тоҷикон қарор гирифтааст. яъне нақши тоҷикон дар таҳкими давлатдории минтақа, дар рушди илму фарҳанги минтақа чӣ гуна барҷаста буд. низомеро ки тоҷикон ҳамчун низоми давлатдорӣ ташкил карданд, он низом то соли 1920 ёда аз 10 аср 1000 сол барои халқиятҳои дигари ин минтақа хизмат кард. новобаста аз он ки низоми давлатдорӣ ба дасти кадом сулолаи дигаре афтод, ҳатман ҳамин низоми тоҷикӣ боқӣ монд, забони миллӣ забони тоҷикӣ боқӣ монд. яъне ин масъалаҳоест ки дар таърихи тоҷикони академик Бобоҷон Ғафуров ба таври хеле ҳам барҷаста инъикос шудааст ва омӯзиши ин масъалаҳо насли имрӯзаи ҷомеаи Тоҷикистони соҳибистиқлолро ба хулосае меорад ки дар пайравӣ аз гузаштаҳои худ, аз ана ҳамон чеҳраҳои мондагори ниёгони худ талош намояд баҳри мустаҳкам гардидани ҷомеаи соҳибистиқлоли Тоҷикистон, хуб ваҳдати миллӣ
ва шукуфоии ин миллату ин давлати соҳиб истиқлол. воқеан шоҳасари безаволи академик бобоҷон ғафуров тоҷикон миллати тоҷикро дар арсаи ҷаҳон миёни давлатҳои мутамаддини олам бо ин осори бузурги ниёгон ва ин таърих муаррифӣ мекунад ва мо воқеан як насли хушбахт ҳастем ки дар як замоне зиндагӣ мекунем ки дастрасӣ бештар дорем ба мутолиёти таърихӣ ва гузаштагони худ. хуб ман мехостам боз ҳам роҷеъ ба ҳифзу гиромидошти арзишҳои миллӣ анъана ва урфу одатҳои миллӣ ки хоси мардуми тоҷик ҳаст дар китоби тоҷикони бобоҷон ғафуров. воқеан омӯзиши мазмуну муҳтавои китоби тоҷикон имрӯз моро ба хулосае меорад ки дар маркази диққати академик бобоҷон ғафуров масъалаҳои мубрами таърихӣ ва миллии тоҷикон қарор дорад. махсусан дар 4 марҳилаи таърихӣ рушд ва инкишофи ёки шаклгирии ана ҳамон анъанаҳои миллии ниёгони тоҷикон ва халқи тоҷик ба таври хеле назаррас инъикос шудааст. дар 4 марҳилаи таърихӣ яъне нисбат ба ана ҳамон масъалаи анъанаҳои миллии ниёгони тоҷикон хуб аз расму оин то ба низоми давлатдорӣ илму фарҳанг дар ҳар як марҳилаи таърихӣ пай дар пай ба таври хронологӣ яъне ки бо риояи қоидаҳои илми таърих хеле назаррас хеле барҷаста инъикос шудааст. аз замони давлатдории ҳахоманшиҳо сар карда то ба давлатдории сосониён хуб минбаъд сомониону дигар сулолаҳои соҳибдавлати халқи тоҷик то асри 20 яъне ана ҳамин шаклгирӣ ва рушди анъанаҳои миллии халқи тоҷик ба таври хеле барҷаста мавриди омӯзиш ва таҳлил қарор гирифтааст. ана ҳамин таҳлил имконият дод ки имрӯз дар пайравӣ аз ин шоҳасар олимони тоҷик муаррихони тоҷик ана ҳамон вобаста ба ҳар як унсури фарҳангии халқи тоҷик вобаста ба ҳар як он ҷузъе ки анъанаҳои миллии халқи тоҷикро инъикос менамояд таҳқиқотҳои илмӣ анҷом диҳад. ва хушбахтона имрӯз бевосита бо ташаббуси ҳукумати тоҷикистон ва нақши бевоситаи худи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат ин китоб бори дигар бо теъдоди хело зиёд нашр шуд ва дастраси ҳар як оилаи тоҷик мегардад. ҳар як оилаи тоҷик аз анъанаҳои милливу таърихии худ ба таври бениҳоят комил яъне ки бохабар мегардад ва ана ҳамон баъзе урфу одате ки аз хусусияти хуруфотӣ дорад ман фикр мекунам ки дар рафти омӯзиши ана ҳамин шоҳасар аз байн хоҳад рафт, чунки ин шоҳасарест ки воқеан ана ҳамон анъанаҳои миллии воқеии халқи тоҷикро тамаддуни ниёгони тоҷиконро инъикос менамояд ва ин анъанаҳоест ин тамаддунест ки миллати моро ҳазорсолаҳо муаррифӣ кард ва дар оянда тавассути омӯзиши ана ҳамин шоҳасар ва дигар асарҳои таърихӣ муаррифӣ хоҳад кард ва насли имрӯзаи тоҷик низ аз ин анъанаҳои миллӣ аз ин анъанаҳои давлатдории тоҷикон нақши онҳо дар рушд ва шаклгирии тамаддуни умумиҷаҳонӣ яъне ки пурра бохабар мегардад ва дар пайравӣ аз ин нақши гузоштаи ниёгони худ то имрӯз ё ки дар оянда саҳмгузор хоҳад буд. китоби академик бобоҷон ғафуров тоҷикон шабеҳи як машъалест ки роҳи насли навро ба сӯи оянда дурахшону зебо мегардонад ва пеш аз ҳама ин иқдоми арзишманди пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар он аст ки китоби тоҷикони бобоҷон ғафуров китоби рӯймизии ҳар як тоҷику тоҷикистонӣ бошад то мо аз гузаштаи пурғановати худ бештар аз пештар огаҳ бошем. изҳори сипос ва ташаккур барои як суҳбати хеле хуб. ба бинандагони азиз хотиррасон мекунем ки суҳбате доштем бо таърихшинос омӯзгори кафедраи таърихи халқи тоҷики донишгоҳи миллии тоҷикистон ҷамолиддин шарипов роҷеъ ба моҳияти таърихии китоби тоҷикони бобоҷон ғафуров. хуб дар барномаҳои дигар албатта мо боз суҳбату мусоҳибаҳо атрофи ин мавзӯъ идома медиҳем. дар ҳамин ҷо барномаи мо ба поён мерасад. барномаҳои дигари телевизиони тоҷикистон идома доранд.